Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Ман бародари Бузургмеҳр Ёров, Ҷамшед Ёров мебошам. Чӣ хеле ки ҳамагон медонед, 27 августи ҳамин сол маълум гардид, ки Бузургмеҳр Ёров, маҳбуси сиёсии Тоҷикистон, ба рӯйхати кӯтоҳи довталабон ба ҷоизаи байналмилалӣ ба номи Ватслав Гавел шомил шуд. Вале мақомоти қудратии Тоҷикистон аз ин хабар хело ҳам нороҳат шуда, даст ба амалҳои ноҷавонмардона, зишт ва разилона даст зад. Дар ин кор саҳми Вазорати корҳои дохилӣ, ки сарвари он Раҳимзода Рамазон аст, ва хизматгорони Раҳимзода Рамазон, аъзоёни гурӯҳи «Авангард», нақши хеле калонро мебозанд. Санаи 1 сентябри ҳамин сол яке аз кормандон ё ин ки яке аз фаъолони гурӯҳи «Авангард», Комил Муминов, дар шабакаҳои интернетӣ навори видеоӣ паҳн кард, ки дар он гӯё як ҷабрдидаи амалҳои Бузургмеҳри Ёров, Бозор Комилов аз шаҳри Истаравшан, сухан мекунад, суҳбат мекунад ва оиди он гап мезанад, ки Бузургмеҳри Ёров сазовори чунин ҷоиза нест, чунки Бузургмеҳри Ёров қалоб аст, фиребгар аст ва ӯ ҷиноят содир кардаасту зарари калони моддӣ ва маънавӣ ба Бозоров расонидааст. Баъдтар, рӯзи дигар, 2 сентябр, ҳамин одам, боз Комил Муминов, чӣ хеле ки гуфтем, аъзои гурӯҳи 24, хизматгори Раҳимзода Рамазон ва Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баёноти дигар аз Қодирқулова Раъно мегирад, ки дар он ҷо низ Қодирқулова Раъно хело ҳам бо як асабоният, хело ҳам бо як нофаҳмие сухан меронад, ки чӣ хел ба Бузургмеҳри Ёров ҷоиза метиҳанд, ҳоло он ки Бузургмеҳри Ёров ҷинояткор аст, ба мо зарари калон расонидааст ва мо он маблағро нагирифтем. Дар ин ҷо ман ба худи Бозоров Комил ва Қодирқулова Раъно мегӯям, ки амволи Бузургмеҳри Ёров аз тарафи мақомоти қудратӣ мусодира карда шудааст. Мағозаи калони он мусодира карда шудааст, ки маблағаш тақрибан як 90 ё 100 ҳазор доллар буд. Хонаи истиқоматии қариб носохтаи ӯ мусодира карда шудааст, автомошинаи ӯ мусодира карда шудааст ва мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Бузургмеҳр ҷазои худро гирифтааст ва шумо метавонед муроҷиат кунед ба ҳукумат, ба он мақомоте, ки чунин қарор баромад, амволро мусодира кард. Ва худи Конститутсия, Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ, Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон кафолат медиҳад, ки агар шумо ҷабр дида бошед, ҳуқуқ ва манфиатҳои шуморо давлат ҳимоят мекунад. Барои ҳамин маблағи худатонро метавонед равед, аз давлат талаб кунед. Агар давлат имконияти маблағи шуморо пас гардонда додан натавонад, пас ба давлат муроҷиат кунед ва гӯед, ки барои чӣ шумо идҳои харбузаву тарбузу кадуву боқлаҷонро мекунед ва дар бораи шаҳрвандони худ фикр намекунед. Вале ин дигар мавзӯъ. Мавзӯи имрӯза ҳамин аст, ки ман мехостам имрӯз фақат дар бораи кӣ будани Бозоров Комил, чӣ саҳм дошт Бозоров Комил дар ин ҷинояте, ки дастаҷамъона ташкил карда шуд ва Бузургмеҳри Ёровро ба муддати тӯлонӣ маҳбас карданд, Сайфиддинова Гулнора кист ва чӣ муносибат дорад ба Бозоров Комил, дар ин кор чӣ шарикӣ дорад ӯ ва амалҳои ӯ гуфта мегузарем. Бозоров Комил оё ягон дирам ба Бузургмеҳр додааст ё ки не? Ва аз ҳама муҳимаш, чаро он туҳматҳое, ки Бозоров Комил аллакай соли 2010, соли 2011 нисбати Бузургмеҳри Ёров карда буд ва аз тарафи Раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд, аз тарафи Прокуратураи генералӣ чандин маротиба аризаи ӯ санҷида шуда, бинобар беасос будани он рад карда шуд, яку якбора 2015 сол қарорҳои муфаттишон бекор карда мешаваду парванда аз нав оғоз карда мешавад нисбати Бузургмеҳри Ёров? Ва пас чаро он муфаттишоне, ки агар Бузургмеҳр ҷинояткор бошад, ҷинояткорро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кардан, ягон ҷазо ё ягон ҷарима ё ин ки ягон ҳатто выговор ҳам намегиранд? Онҳо айни ҳол ҳам кор карда истодаанд. Ин чӣ маъно дорад? Ҳамаи ҳаминро шумо Имрӯз дар бораи қазияи Бозоров Комил аз суханони худи Бузургмеҳр Ёров мешунавед. Матни хатии он баромадҳои Бузургмеҳри Ёровро вобаста ба даъвои Бозоров Комил мо аллакай муддати чанде пеш дар шабакаи Фейсбук дар саҳифаи худ нашр кардем. Метавонед матни хатии онро, чопии онро аз он ҷо хонед. Айни ҳол бошад, шуморо таклиф мекунам, ки ба суханони худи Бузургмеҳри Ёров, ки дар мурофиаи судӣ дар ин бобат гуфта гузашт, диққат кунед, гӯш кунед. Ва чӣ хеле ки Бузургмеҳр ҳамин калимаро бисёр такрор мекард дар мурофиаҳо, дар ҳаёт, дар зиндагӣ: мӯйро аз хамир ҷудо кунед ва бинед, ки туҳматгарон кӣ ҳастанду ҷинояткорҳо кӣ ҳастанду қаллоб кӣ ҳаст ва барои чӣ ҳукумати Тоҷикистон намехоҳад, ки яке аз фарзандони тоҷики мо ба чунин ҷоиза ноил гардад. Ҳоло ӯ ки маълум ҳам нест, ки ҷоизаро кӣ мегирад, Бузургмеҳр мегирад ё ки ягон каси дигар, вале худи пешбарии тоҷик ба чунин ҷоизаи байналмилалии маъруф боиси ифтихорӣ на фақат шаҳрвандони оддии Тоҷикистон шавад, балки бояд фахр адвокатураи тоҷик кунад, фахр он ҳуқуқшиносон, он ҳомиёни ҳуқуқ, он шахсоне, ки дар ҷодаи ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои шаҳрвандон ва давлат мубориза мебаранд бар системаи фасод, бар системаи хешутаборӣ, бар системаи пусидаи Тоҷикистон бояд фахр кунад. Ва ман умедвор ҳастам, ки солҳои оянда низ аз байни фарзандони бароманди тоҷик чунин ҷоизагирҳо зиёд мешавад. Марҳамат, сабти аудиоии баромади Бузургмеҳри Ёровро тамошо кунед ва гӯш кунед. Мо ҳозир лаҳзаи Бозоров Комилҷон Кулиевича таҳлил мекунем ва диққати суда ба он ҷалб мекунем, ки лаҳзаи Наҷотов Абдулло, Ниёз ва Аслия, Ҷураев Қурбоналӣ, Бозоров Комилҷон ин он лаҳзаҳое буданд, ки аллакай дар соли то соли 2011 пурра ҳаматарафа аз тарафи мақомотҳои таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ таҳқиқ шуда буданд, дида буданд, баромада буданд. Бо ин лаҳзаҳо ягон маротиба ягон кас парвандаи ҷиноятӣ кушодагӣ набуд. Дар тӯли ин солҳои гузашта шахсое ки месанҷиданд, медиданд, мисли шумо гуфтанд, як шахсое буданд, ки мо ӯро намешинохтем, намедонистем, қатъи мо ягон муносибат надоштанд, лекин таҳлил кардан далелҳоро, вобаста ба ин далелҳо қарор оварданд, ки дар кирдорҳои ман ягон гуна таркиби ҷиноят нест ва ман ягон на фиреб кардам, на дурӯғ гуфтам. Дар доираи қонун чӣ амалиётое ки ба вуҷуд омадааст, ин чизо ба вуҷуд омадагӣ ҳастанд. Дар мавзӯи парванда ин ҳуҷҷатҳо ҳаст. Лекин минбаъд вақте ки 28 сентябри 2015 сол барои ҳукумат дар кор мешавад таъқиби сиёсию адвокатии ман, ҳамаи қарорро дар як рӯз ки бекор мекунанд, ҳарчанд он дар рӯз бекор шудагӣ нестанд, моҳи мумкин октябр, ноябр бекор шудагианд, ино ин лаҳзаҳо қати оғоз мекунанд парвандаи ҷиноятӣ. Ин чор лаҳза аз лаҳзаҳои дигар бо ҳамин чи фарқ мекунад, ки пештар ин чизо вуҷуд доштанд, ин чизо буданд. Чор лаҳзаи дигаре ки ман гуфта истодам, Абдуллоев Якуб ва Адиба, Халези ва мана ин ки Акрам ва Маҳдия, ин лаҳзаҳое ҳастанд, ки ман дар ҳақиқат мегӯям, ки ман дар маблағшона додиам, дар асоси шартнома гирифтам, лекин ман ягон хел қонун, ягон чиза ман вайрон кардагӣ нестам. Ва 10 лаҳзае ки дигаре ки мо бо баъдан таҳлил мекунем ва таҳлил карда истодем, ин лаҳзаое мебошад, ки пурра масалан туҳмат карда рафта истодам. Дар худи ҳамин айбнома вақте гап дар бораи Бозоров меравад ё ки гап дар бораи дигар меравад, прокурор оиди он менависад, ки дар хулосаи айбдориш, ки ман бар хилофи талаботи моддаи 20 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи адвокатура аз 4 ноябр амал кардагӣ ҳастам. Муҳтарам суд, ман ягон вақт талаботи қонуна вайрон кардагӣ нестам. Барои талаботи қонун ман аз прокурор хубтару беҳтару нақстар медонам, чунки қонуни адвокатура аст. Бо дар навбати худаш прокурор аз ман хубтару беҳтар қонуни прокуратураро медонам. Ман мумкин ба он дараҷа надонам. Гоҳо мисол амр дар кадом ҳолат оварда мешавад, мисол як ҳуҷҷати дигари прокурор қайд оварда мешавад, ман пурра баҳс карда наметавонам. Ман вақте ки лаҳзаи рӯз Бозорова таҳлил мекунам, диққати суда ба талаботи модда пешниҳод мекунам, ки моддаи 23 қонуни пештараи адвокатура, ки дар даври Бозоров амал мекард, оиди он мегӯяд, ки адвокатҳо барои амалиётҳое, ки бо ҳамин қонун ва меъёрҳои одоби касбӣ мухолифанд, ба ҷавобгарии интизомӣ кашида мешаванд. Яъне ҳарчанд ки ман қонуни адвокатура дар болои айбнома гуфта мешавад, фикри айбнома вайрон кардам, аммо ман вайрон накардам. Агар мисол прокурор фикр кунад, ки ман вайрон кардам, Қонун гуфтааст, барои ин фақат адвоката ба ҷавобгарии интизомӣ мекашад ва нишон медиҳад шикоятҳо дар бораи амали адвокатҳо, ки ба иҷрои вазифаҳои касбӣ вобастаанд, раёсати коллегия мебинад, ҷазо медиҳанд: огоҳӣ, танбеҳ, танбеҳи сахт, хориҷкунӣ аз ҳайати адвокатура. Яъне ягон гуна ҳолати оне ки махз мана масалан аз ин ҷо мирам пеш кунанду ё ки масалан мана ҳабс кунанду мана ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашанд, қонун ин чиза иҷозат додагӣ нест. Ин суистифодаи вазифаи прокурор аст. Муҳтарам суд, мо аллакай як рӯзномаро дидем, мана ин рӯзномаро мо мегирем, пешниҳод мекунем: қатли қонун дар Тоҷикистон бо расми прокурори генералӣ ва хусумати прокурори генералӣ, ки чанде пеш ман гуфтам гузаштам, дар ҳамин саҳифаи рӯзнома вуҷуд дорад. Ина боз мо шумо расман мегирем, пешниҳод мекунем ва ман асосҳоша гуфта гузаштам. Аз рӯи айбнома ҳамин хел меояд, ки ё ман охири соли баъд як сигара бояд қайд кунам, ки лаҳзаи Бозоров Комилҷон маҳз ҳамон лаҳзае мебошад, ки нисбати ман ғайриқонунӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода шуда буд шаби 28 сентябри 2015 сол. Чунки ман пештар гуфта гузаштам, вақте ки мана оварданд Убобба, вақте ман худам омадам Убоб даъват кардам, уно ягон асос нисбати ман надоштанд. Барои ин фақат вақта кашол медодам, вақта кашол медодам, ки мана ин гап бошад, он гап бошад, ё ман корбари милисияро зада бошам, дигар дигар. Лекин интизор будам, ки ягон асос биёванда, асоси қонунӣ нишон диҳанд, ки ман инро дастгир кардам. Ва ҳамин асоси қонунӣ гуфтагии худашон маҳз лаҳзаи Бозоров Комилҷон Кулиев мешавад. Аз рӯи айбнома ё ман охири соли 2010 бо ин одам шинос шуда бошам, гуфта бошам, ки ман ба ивази маблағи пулӣ барои аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо озод кардани писараш Бозоров Дилшод ба ӯ кӯмак мекунам ва ӯро фиреб дода бошам, маблағи 4000 долларро аз Сайфиддинова Гулнора Раҷабалиевна дар бинои суди вилоят гирифта бошам, маблағҳоро дар хазина ворид накарда бошам, ӯҳдадориро иҷро накарда бошам ва дигару дигар суханҳо. Мин баъд ё аз 4000 доллар ман 3400 доллар дода бошам, 600 доллар дигар мондам даст, ман ягон гуна маблағ дар ин одам надодам. Ман дар рафти тафтишоти пешакӣ оиди он нишон дода будам, ки ҳамин аризара, ҳамин маводи соли 2001 ёрдамчии калони прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷангиев гуфтани шахс санҷида буд. Ҳозир Ҷангиев прокурори ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аст, ному фамилияш фақат дигар шуда аст. Ина бинед, ки ягон прокурори ноҳия насанҷидааст, ягон прокурори масалан шаҳр насанҷидааст, прокурори вилоят насанҷидааст. Яъне таҳти назорати прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон ёрдамчии калони вай месанҷад. Аммо дар ёдам аст, ки вазифааш ҳамин хел буд: ёрдамчии калони прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои махсусан муҳим. Дуюм ошонаро утоқи кориш буд. Мана даъват кард соли 2011, ин тобистон буд. Аризаи Бозоров ман ба нишон дод. Дар ариза навишта шуда буд, ки ё ки ман аз Бозоров 4000 доллар гирифта бошам. Ман гуфтам: мебахшед, гуфтам, ман аз Бозоров ягон дирам гирифтагӣ нестам, ин одам ман ба ягон дирам додагӣ нест. Агар дар ягон ҷо ягон дирам дода бошад, биёд мана марҳамат гӯяд, ки ман ёруба дар фалон ҷо як дирам пул додам. Ва ё ҳайрон шудам, гуфтам: чӣ хел? Гуфтам, ҳеҷ хел мумкин нест. Ман гуфтам, боз ман шумо сабабша мефаҳмонам. Ман дар ҳақиқат, гуфтам, 2000 доллар дасти ман дар пул додагӣ астааст Сайфиддинова Гулнора, гуфтам, шахсе ки худаша мегуфт, ки зодаи ноҳияи Босия ҳастам, соҳибкор ҳастам, соҳибкори пахтаву дигар дигар, байни вилояти Суғду байни вилояти Хатлон гуфта муаррифӣ мекард. Ҳамон одам омад, ҳамон одам муроҷиат кард, хоҳиш кард, ки ҳамин одам хеши табори ман ҳастааст, ёрдам кун, ва нишон дод, ки шавҳари вай бародари ҳамин Бозоров Комилҷон будасту ин зани дуюми кӣ будааст, ако ё ки додари Бозоров Комилҷон будааст. Мо рафтем, парвандаро хондем, дидем, биромадем. Дар корхонаи мо мода маблағ гузаронданд, дар корхонаи мо маблағи 500 сум, 1000 сум, ман намедонам чанд сум гузарондагӣ аст. Сайфиддинова пул гузаронд, шартномаро гирифт, баст. Рафтем вилояти Суғд, дар суди вилояти Суғд парвандаро хондем, дидем, биромадем. Парванда аллакай зинаи кассатсионии суди олиам гузашта буд ва он ёрии ҳуқуқе, ки мо ёрдам расондан лозим буд, мо онро пурра расонда будастем. Яъне қонунна фаҳмодем, чун қоидаро фаҳмодем, меъёрҳои қонунна фаҳмодем, ба зинаи назоратӣ чӣ тавр муроҷиат кардана фаҳмодем. Чун аз номи писари ино мо ариза тартиб додем, аз номи худи оилааш ариза тартиб додем, зеро оилаашам аллакай ҳукми суд қатъи норизо буд ва ҷабр дида худи оилааш мегузашт. Ин бачара барои суиқасд ба куштор 15 сол ё ки 15 сол вай дода будам. Қабули прокурори генерал равошон карда будем, қабули прокурор, қабули раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон касе ҳам маврида буд, он мавридам гирифтем, дар онҷа равонашон кардем. Яъне он чизе ки дар доираи қонун ба вуҷуд омадааст, мо ин амалиётҳоро гирифтем, гузарондем ва ман фаҳмондам, ки вақте ки ин одам норизо шуд, Сайфиддинова гуфт, ки биё пулша гардонда ти, ман пулша гардонда додам дасти Сайфиддинова дад. 800 долларе ки монда буд, ба дасти Маҳкам Нурдин Пулатович дода будем, чунки Сайфиддинова гуфт, ки ман дуртар ҳастам, пула дасти ки бати Маҳкам Нурдин Пулатович атед, Маҳкам ман ба метиҳад буд. Чунки вай аллакай Маҳкамова мешинохт, медонист. Соли 2011 мо аллакай як 3-4 сол зиёд ё мумкин ки 4-5 сол бошад, Маҳкам Нурдин Пулатовича мешинохтем. Ва дар баёнот вақте ки гуфтанд, мо Сайфиддин Гулнора файрод мекунем, агар Сайфиддин Гулнора нишондоди шуморо тасдиқ накунад, шумо чӣ мегӯед? Чунки ҷангии бори шахсияти Сайфиддин Гулнора маълум набуд, фақат аризаву баёноти Бозоров Комил дар дасташ буд. Ман гуфтам, ман файрод кунед, агар ҳамин Гулнора биёяд, гӯяд, ки ман дасти ёро ба 100 000 доллар додам, ҳарчанд ки вай дасти мана 2000 доллар додааст, ман пурра ба дӯш мегирам, ки ҳамин духтар, ҳамин зан мана дар ҳақиқат 100 000 доллар дода. Ки чӣ зуруш омадааст, ки ин зан гапи дурӯғ гӯяд? Хушбахтона, ҳамон вақт файрод мекунанд Сайфиддинова Гулнора, баёнотш дар ин ҷо ҳаст, тасдиқ мекунанд, ки мо дасти ёро ба пул додем, яъне 2400 мегӯяд, ба назардошти пуле, ки дар дохили корхона супордагӣ ҳастанд, ба назардошт бо ягон пуле, ки барои раҳпулӣ мода доданд. Ёров мегӯяд, моро ин пула гирифтааст, додааст, мо ягон гуна даъво нисбати ӯ надорем. Прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хато накунам, моҳи августи 2011 сол қарор дар бораи рад намудан аз оғози парвандаи ҷиноятӣ мебарад. Фақат ҷангӣ мара як хоҳиш карда буд, вақте ки ман дар отоқ хориҷ будам, гуфт: «Ёров, ман намедонам, ки маъул чӣ мешавад, чӣ намешавад, ман аз шумо хоҳиш мекунам, як маротиба пеши ки дароед?» То муовини якуми прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳиддинов Муҳаммадиев Абдуқодир. Ман гуфтам: «Рафиқ Ҷангӣ, ман пеши ягон кас намедонам, шумо шахси мутасаддӣ ҳастед, шумо қарори дахлдортонро қабул кунед. Ман худам нағз медонам, ки дар кирдорои мо ягон ҷиноят нест. Дар доираи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи адвокатура ман амал кардам, ман қоидаи қонунӣ маблағро гирифтам, додамашон. Бо ман чӣ қатино баҳсу муҳозира карда бигардам? Ва ман пеши ягон касам надомадам, худашон гирифтам, қарор бировардам дар бораи рад намудан аз оғози парвандаи ҷиноятӣ. Ин қарора ман умуман надида будам, чунки мана дига ҳеҷ кас даъват накард. Мобайни соли 2014 шуд, мана Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват кард, аризаи Бозорова нишон додам, ки мана аризаи Бозоров ба воситаи прокуратураи генералӣ омадааст 3 сол пас, яъне баъди ҳодисаҳои соли 2011. Дар аризаш Бозоров оиди он менавист, ки Ёров 4000 доллар гирифтааст, 600 доллар монда, ман дар 600 доллар надодааст. Номи ҳамун корманди вай дар ёдам нест, мушихи зарчаранг нест, чаранг аст, як бачаи ёш буд, муфаттиши раёсати тафтишотӣ. Ман гуфтам: «Муфаттиша, ки мебахшед, то андозае ки ман медонам, прокуратура санҷи дид биромад, бояд ягон қарор бироварда бошад. Агар ягон қарор муқобили ман мебировардам, пас ягон гуна таъқиб сар мешед. Шумо ред, маводоро аз прокуратураи генералӣ бардоред, ҳама чӣ кор маълум мешавад». Маводоро аз прокуратураи генералӣ бардоштан, дидам, ки дар ҳақиқат қарори дахлдор вуҷуд дорад оиди он ки дар ин ҷо ягон гуна таркиби ҷиноят нест. Бо вуҷуди ин, маводҳоро гирифтам, роҳӣ кардам ба раёсати воҳиди корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд. Дар вилояти Суғд муфаттишо даъват мекунанд, ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунанд дар пеши Бозор. Бозор баёнотш ҳастад, расман дар баёнотш аз ман узр мепурсад, ки ман аз адвокат Ёров узр мепурсам, зеро вая ман сарсон кардам, саргардон кардам, вай ман вайда ямоқи маблағ додагӣ нестам. Ва худаш нишондод метиҳад, ки дар яке аз вохӯриҳо Ёров ман ба гуфта буд, ки ҳамин сухан дар бораи 2000 доллар мерад, ман ҳамин 2000 доллар гирифтам, ман ягон чизо маблағи аз ин зиёд нагирифтам. Дар прокуратура инчунин мактуб омада нишон додам, мактубе, ки бо имзои Гулматшоев аст, ва гуфтам, ки мо ин мактуба таҳқиқ мекунем. Шумо дар бораи мактуб чӣ гуфта метавонед? Ман як бора масъалаи 340-ам гуфта мегзарам, қафо нарафта. Ман гуфтам, ки мактуба ман дар корхона дидам, барои ман мактуб омадан, мактуб бурдан ягон проблема набуд, ягон чӣ набуд. Мактуб чӣ хел омадааст? Мактуб дар китоби шумо ба қайд гирифта шудааст, нашудааст? Ман инсо намедонам. Ҳаргое ки ман мисол прокуратура мерафтам ё суди олӣ мерафтам ё фарқ мекардам, суди шаҳр меомадам, котибо ҳамдигаре ки мешинохтем, медонистем, мегуфтанд: «Мактуб аста, мебари, адвокатон намети, яъне ҳам кори адвокат сабук шавад, ҳам кори мо сабук шавад». Ман мегуфтам: «Майли». Мо дар ягон реестр намедодам, мо имзо мекардем дар котиботи манами суду прокуратура, ки мактуба мо гирифтагӣ ҳастем. Дар мактуб оиди он гуфта шуда буд, ки эътироз вобаста ба парвандаи Бозоров оварда шудагиаст. Як маротиба худи зани Бозоров, худи Бозоров хотирам нест, Сайфиддинова Гулнора омадандам. Ин моҳи майи 2011 сол буд. Қатъи ман ҷанг кардам. Ҷангам не, ҳамин як сухани чӣ хеле умтон. Мақсад ки ту ёру беаҳамиятӣ карда истодӣ, ман эътироз рафтааст. Мо рафтем, мега суди олӣ. 16 майи 2011 сол парвандаи моро мебинанд, мебуранд. Не ки барои чӣ шумо адвокат дар бораи чӣ маълумот надоред? Ман худам маълумот надорам. Ман дар ягон кас нагуфтааст ки эътироз рафтааст. Ман ина аз шумо фаҳмисодам ки суди олӣ гуфтааст ки эътироз омадааст, мо эътирозро мебинем. Ман хурсанд гуфтам аз дида баромадани эътироз. Ин баёнотҳоам аллакай дар дохили маводҳои парванда ҳаст. Ва дар қарор оиди он роварда мешавад, вақте ки Ҷангиев мебурад, нишон медиҳад ки дар инҷа на моддаи 340 аст, на моддаи 247. Яъне адвокат дар доираи қонун пула дуруст гирифтааст, пула гирифтааст, гардонда додааст. Ман метавонам ки пула умуман нагардонам, ё як қисмиша мисол ман кунам барои масалан рафтани худам, барои меҳнати худам, барои заҳмати худам, дигар дигар. Не ки ҳар гае ки мобайна гуфтам ки миёнарав астааст, ман ин корро намекардам. Зеро ки баҳси мунозира бо миёнарав бисёр ба тарафи дигар пайдо нашад, ки ин қадар гирифтӣ, чӣ кор кардӣ ё чӣ кор накардӣ ё дигар ҳолат. Масъалаи мактуби Гулматшоев ба худи намояндаи прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди он мегӯянд ки ин ҳуҷҷат нест. Яъне ҳуҷҷат объекти моддаи 340 фақат он се шуда метавонад ки ва як ҳуҷҷати муайян бошад. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон астааст дар бораи ҳуҷҷатҳо, ки ҳуҷҷатҳо чӣ хел мешавад, масалан военный билет чӣ хел мешавад, удостоверение чӣ хел мешавад, паспорт чӣ хел мешавад, пенсионный книжка мисол чӣ хел мешавад, дигар дигар. Ана онҳоро ҳуҷҷат мегӯянд. Агар ки уно сохтакорӣ карда, он ҷиноят мешавад. А ҳолати оне ки мегӯяд ки як мактуби оддӣ аст, имзо мувофиқат мекунад ё имзо намекунад, ин ягон хел ҳуҷҷат нест. Ман даҳҳо ин хеле мактубҳоро дидагӣ ҳастам. Ман ҳозир инҷа танаффуси судӣ буд, пеши мо якчанд нафар даромада буд. Абдуллои Нармадибӣ буд, Мурод Мошариф буд, Тошмат ва Қурбонгул буд, ки ҳамчун тамошобин гуфтанд суда бинем бироем. Ман дар парвандаҳои мо даҳҳо хеле ҳуҷҷатҳоро дидагӣ ҳастам, ки як суд мегӯяд ки не, эътироз намеорем, бо баъди чандин сол, баъди чандин муддат бо ҳамон суд, бо ҳамон шахси мансабдор менависад ки мо мегирем, эътироз мерем. Барои ман ин қадар чиз ин муҳим набуд. Саҳари душанбе даъват кардани Бозоров Комил аз ман аз он иборат буд ки аллакай ман дар соли 2011 ду парвандаро суиқасди куштор қати пеш мебурдам. Якташ бачаҳои Аш буд, Абдураҳимов Рустам мегуфтанд, 22 сол гирифта буд, бе иштироки мо буд, мо зинаи назоратчиам иштирок надоштем. Дигараш парвандаи Бозоров Комил буд. Мо дар назди парламенти Тоҷикистон, дар назди президенти Тоҷикистон ба тариқи манамин ақидаи худ мо, ҳарчанд ки мо ташаббуси қонунгузорӣ надорем, маслиҳатгузорӣ карда будем ки ҳаргоҳ қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афви умумӣ меғалтад, барои чӣ суиқасд ба куштор намеғалтад? Барои чӣ суиқасди куштор афв намешавад? Ҳоло ҳеҷ нест. Мана дида агар Бозоровро бибинем, зана шавҳар ҳамдигар нағз мебинанд, хуб мебинанд, ино аз ҳамдигар ҷудо мешаванд, ҳарчанд ки ҳамдигарро нағз мебинанд, бинобар сабаби Бозоров вай ҳамин як кор қатӣ вай ба зарари сабуки ҷисмоние ки то ҳатто неповлекши мегӯянд, ё неповлекши расондааст дар ки занаш. Охи ин ба моддаи 119 наздиктар аст, не ки ба суиқасд ба куштор. Ва хушбахтона президенту парламент ҳамин пешниҳодҳои моро дастгирӣ карданд. Якумин маротиба метавонем қонуни афви умумиро бибинед, дар соли 2011 меъёри қонунро дохил карданд ки ҳар касе ки бемор бошад, категорияи муайян бошад, суиқасд ба куштор бошад, онҳоро мо аллакай мегирем, метавонем ки қонуни афв қати озодшон кунем. Абдураҳимов Рустам, бачаи Аштӣ, 22 сол дошт, баромад рафт соли 2011. То имрӯза бошад бачаи Бозоров истодааст. Зеро Бозоров ҳалли масъалаша дар ӯ медид ки ман як са ариза бинависам, ман прокуратура бурам, дигари дигар, ман даъват кардам, гуфтам мебахшед, проблема ки ҳал мекард? Прокурор ҳал мекард ё ки адвокат ҳал мекард? Ана ки рав пеши прокурор, бисёр проблема ки прокурор ҳал кунад. Ва инҷо омада буд ки ман пеши сардухтури турмаҳо мебурдамшам, сардухтури турмаҳо бемориҳои ирсӣ, ино бемориҳои фарзанд ва ғайрша мегирд, ҳал мекард. Сухане ки дар инҷа менависам ё ки ман гирифта бошам аз дасти ки Сайфиддинова Гулнора 4000 додам, умуман дар маводи парванда ин хеле гап нест. Худи Сайфиддинова Гулнора мегӯяд ки гӯё ки ман ба 2400 доллар дода бошам, нишондодош дар прокуратура ҳаст, дар баёнотош ки вақте мо мана таҳқиқ маводҳо ин чиза мебинем. Минбаъд худи Бозоров ҳам мегӯяд ки дар ҳақиқат мо ёро ба ягон тип пул додагӣ нестем, мо фақат Сайфиддинова Гулнора мешунем, Сайфиддинова Гулнора додем. Ман дар тафтишот мегӯям чӣ хел ман вақте ки аяк одам 4000 нагирифтам, ба ҷои 2000 ё 2400 доллар мебаровардам, 3400 медодам. Ман ягон хел пули 3400 ино ба додагӣ нестам. Дар маводҳо боз ман дар инҷа нишон медиҳам якта сабти вай ҳастааст телефонӣ. Прокурор ина ҳамчун гӯё ки далел мегӯяд. Муҳтарам суд, вақте ки ман инҷа айб эълон мекунам, дар ҳамин қисмат якта ҳуҷҷата мекунам, пешниҳод мекунам, гӯё ки ман суҳбати телефонии ман бошад. Ман ягон гуна суҳбати телефониро дар хотир надорам. Се ки пешниҳод кардам, ман баям эътироф накардам, не ки таблограммаш агар хато накунам, дар ҳаминҷа таблограммаи телефониш буд. Гӯё ки ино прокуратура рафтиам, прокуратура иноро пурсидааст, прокурор иноро телефон додааст, равед ёрофа запис кунед, гиред биёред. Вақте ки ҳамин записа гӯш мекунӣ, ягон гап дар бораи пул нест. Тура чанд қа пул додем, ту моро чанд қа пул додӣ, ту чанд қа пул гирифтӣ. Яъне барои муштарӣ ин чӣ муҳим аст? Маълум аст, ки муштарӣ аллакай маблағ чӣ хеле худаш мегӯяд, пурра гирифтагӣ аст. Мана ёфтам дар дархостам. Ман ҳаминҷа ба дар ҷилди дар ҳаминҷа саволу ҷавоба нишон медиҳам, фақат гап дар бораи мактуб меравад. Мактуба шумо чӣ гирифтед, мактуба шумо аз куҷо гирифтед, мактуба дар шумо кӣ дод, дигару дигару дигар. Ягон сухан дар бораи ин чизо нест. Баъдан маълум мешавад аз рӯи маводои парванда, ки $4800 гирифта будааст Сайфиддин ва Гулнора. Инам ман намедонистам. Ва ҳамин $4800 дасти ман ба $2000 гирифта додагӣ аст. Ман барои чӣ хоҳиш кардам аз прокуратураи ва маводо, аз суди Исмоили Сомонӣ қароре ки якум бор рафта барои ба ҳабс гирифтани мо пешниҳод кардам, гирифта шавад. Баёноти овардагии якуми Бозорова, ки $4800 дар ин парванда ҳашта барушка мегӯянд нол мекунанд. Яъне ки як дурӯға мехоҳанд ки рост кунанд. Не ки агар аз прокуратура шумо аз суди Исмоили Сомонӣ агар шумо маводҳоро барои муқоиса кунед, дар ин гап дар бораи $4800. Бинобар ин ман аз суд хоҳиш мекунам, ки ҳамин шоҳид Сайфиддин ва Гулнора даъват кунанд, биёяд пурсем шав, бигзор зани ин одамам биёяд, бигзор ҳарчанд ки аз ман ин дар рафти тафтишоти пештара дар УВД узр пурсидааст, худи ҳамин Бозорова даъват кунанд. Бозоров дар соли 2015 ягон гуна ариза барои прокурор нанавистагӣ нест, ягон сухан дар бораи қарор мегиранд бекор кунанд, ягон чи навистагӣ нест. Бинобар ин хоҳиш менам ин қисмати айбам бинобар беасос буданаш ҳам бо моддаи 348 ки ман ягон хел ҳуҷҷат ҳисоб намешавад. Боз мумкин аст прокурор бошад, дигар хел фикр кунанд, дигар фикр кунанд, лекин имзои муовини аввали худшон, муовини аввали худаш қати ҷанҷол мегӯяд, ки ин ҳуҷҷат нест. Мо гапи онҳоро ки ба қонун дуруст омада истодааст, наметавонем инкор кунем. Хоҳиш менам ин қисмати айбам хат карда шавад.